салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Шермардон. Ба ҳамаи шумо маслиҳат медиҳем ки дар канали мо обуна шавед ва дар видео лайк монед. ин амали шумо мода мотиватсия метиҳад ки боз ҳам беҳтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА пешкашатон кунем. Президенти Лигаи Open FC Александр Гурьянов ба Шараф Давлатмуродов дар муборизаи дюбетӣ дар Лигаи Беллатор ки 27 октябр баргузор мешавад, барори корро орзу кард. Ҳамеша барои ман ифтихори бузург аст ки ман ҷанговаронро аз ташкилоти худ ба лигаҳои дараҷаҳои олӣ озод мекунам. Шараф муборизи ҷиддӣ аст. Вай дар мансабаш ба дараҷаи олӣ расидааст ва гузаштан ба Беллатор як қадами бузурге дар пеш аст. албатта афсӯс мехӯрам ки ӯ бо варзишгари Эмо Токов мубориза мебарад, аммо ин тиҷорат аст ки қоидаҳои худро дорад. ман мехоҳам ки Шараф дар Беллатор муваффақ шавад. ман боварӣ дорам ки вай дар ин лига зебоиро боз ҳам зам медиҳад. ёдовар мешавем ки мубориза байни Шараф Давлатмуродов ва Анатолий Токов 27 октябр дар Москав баргузор мешавад. яке аз шогирди Шараф Давлатмуродов, Сарвар Ҳамидов аз бозгашти худ дар як посте ки дар инстаграми худ гузоштааст, аз бозгашти худ дарак дод ва ӯ чунин навиштааст: ассалому алайкум дӯстон, оҳиста оҳиста ҳама маро фаромӯш мекунанд, аммо ман хурсандам ки ба шумо хушхабареро расонам. 29 октябр иншоаллоҳ ман дар лигаи UAE Warriors бо қаҳрамони пешинаи ин лига меҷангам. ман мехоҳам ба дастаам миннатдории худро баён намоям ки ба ман чунин имкониятро фароҳам оварданд. ёдовар мешавем ки Сарвар Ҳомидов яке аз варзишгарони ҷавони бебохти тоҷик мебошад ва ба ин варзишгари тоҷик муваффақиятро таманно мекунем.